салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Инстафезро аз Сомонаи Оилатиҷе бо хабарҳои нави фарҳангӣ манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам ман Усмонзода Меҳроншоҳ. дар шабакаҳои иҷтимоӣ як навори чарх мезанад, ки дар як муддати кӯтоҳ тамошобинони зиёдро ба даст овардааст. тавре дар навор дида мешавад, дар роҳ як маъюбе бо ҳамроҳии наврасе бо аробачаи маъюбӣ роҳ мерафтанд. дар ҳамин лаҳзаҳо як мошине ба назди онҳо мераваду суръати худро паст мекунад ва аз тирезаи мошин блогер ва сарояндаи 18-солаи тоҷик Абдурозиқ сари худро берун мекунаду ба ин маъюб маблағ медиҳад ва боз роҳи худро онҳо идома медиҳанд. ҳамагон пас аз дидани ин навор ба кори Абдурозиқ аҳсану офарин хонданд. рустам азимӣ яке аз сарояндаҳои ҷавону муваффақи тоҷик аст, ки тавонистааст бо таронаҳои ошиқии худ ба дили мардуми зиёд роҳ ёбад. чанд рӯз қабл як клипи ҷадиди худро дар ютуб-канали худ бо номи Пушаймонам нашр кард, ки шеър аз Орзу Исои буда, оҳанг аз Шаҳбоз мебошад. ин клип бисёр бо як эҳсосот хонда шудааст, ки дар як шабонарӯз зиёда аз 10 000 нафар тамошо карданду бисёр хуб қабул намуданд. اگر از خود گذشتم برای تو خریدم با خون دل جفای تو. санаи 10 июн Авторадио аввалин маросими ҷоизасупурии байналмилалии Aish Music Awards-ро дар Кохи Суруш баргузор кард. ин ҷоизасупурӣ бо як шаҳомати бисёр хоса баргузор гардид. ровиёни ин ҷоизасупурӣ Фаридун Хайруллозода ва Гуландом Худойназарова буданд, ки бо ширинзабонии худ боз ба ин маросим як ҳусни дигар бахшиданд. дар ин маросим тамоми ҳофизони шинохта аз ҷумла Сурайё Қосимова, Меҳнигори Рустам, Ҷаҳонгир Зарипов, Ситораи Кароматулло, Мубориз Усмонов, Зафар Абдуҳалимов, Фарзонаи Хурушед, Зулайхо Маҳмадшоева, Мадина Ахназарова, Зайнура Пулодова, Хуҷастаи Мирзоварӣ, Михаил Ламаносов, гурӯҳи Шамс, Ҷонибек Муродов ва дигарон иштирок доштанд. инчунин яке аз ҳофизони машҳури рус Арсений низ дар ин маросим бо сурудҳои худ таъби иштирокчиёнро болида гардонид. субҳи 13 соли 2022 ҷанговари 25-солаи MMA Саймумин Мадеевро дар зодгоҳи шаҳри Кулоб дар ҷануби Тоҷикистон бо рақсу суруд пешвоз гирифтанд. ин ҷанговар шаби гузашта аз Русия ба Тоҷикистон депортатсия карданд. дӯстони Саймумин як видеоро дар саҳифаи интернетӣ гузоштанд, ки лаҳзаи ба хонааш расидани варзишгар сабт шудааст. дар навор дида мешавад, ки дар тӯли роҳи Саймумин то расидан ба дарони ҳавлӣ пояндоз партофтанд ва наздиконаш баъди тақрибан ҳар қадами гузоштааш чочуқӣ мечошанд, ки кӯдакон дар он ҷо ҷамъ шуда дар як лаҳза ҳамаро ҷамъ меоранд. дар видео ҳамчунин дида мешавад, ки Саймумин Мадеев аз дасти бибиаш дошта таҳти навоҳои мусиқию рақси мардум ба ҳавлиашон медарояд. ба гуфтаи дӯстонаш Саймумин ҳоло дар хона дар паҳлӯи наздиконаш истироҳат дорад. шоми 12 июн хабар расид, ки Саймумин Мадеев аллакай шаби 12 ба 13 июн тавассути ҳавопаймо ба шаҳри Кулоб депортатсия мекунанд. худи варзишгар аз дохили автобусе, ки уву як гурӯҳи дигари муҳоҷирони тоҷики депортатсияшударо ба фурудгоҳ мебурд, чанд бор бо пахши мустақим баромад ва аз мухлисонаш хост, ки барои ӯ бепарво бошанд. ман чанд вақт гум шуда будаму ҳоло пайдо шудам, вале боз гум мешавам. вале парво накунед, ҳамааш хуб мешавад, гуфтааст Мадеев. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари тозаи фарҳангӣ, ки манзуратон гардонидем. моро бо хабарҳои ҷадид дар Сомона ва шабакаҳои Оилатиҷе интизор бошед.